ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза беҳтарин тракторҳоам, беҳтарин наборҳоам баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеоҳоро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайки ҳам бо бигира биҷақе. дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед. баъда шумо чизе маъқуле дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигира равон кунед. иншоалло бо нархи арзон реклама мекунем, пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. курси имрӯза иншоалло боло рафтагия 141 шидагия. худо нигаҳбонтон, як дона лайка фаромӯш накунед. бародаро, трактори юмузи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи деваштиҷ, деҳаи дайлон, поён. бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар қатиш плукай, тилишкашай, ҳадами охири видео хутон мебинед. ҳама чи қатишай. трактор мега состояниш хубай, ягон камбудӣ надорад. мегири ҳай мекунӣ, фақат замин ҷифт мекунӣ. нархша 60,000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо мешавад. касоне ки бародарои азиз харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. иншоалло трактор мега трактори хубай. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро, касилкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ. ҳамаш 100% барои газондравидан, барои имтариё намедонам. пачкаи кор фаримдагӣ вапше нестак. нархаш 28,000 сомониш мега. бо гуфтагие савдо карда мешавад. нахтон бинед касилкара чихел нави зурай. касоне ки харидори конкрет набошед, нашуд касилка фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, номрош дар рӯи экран занг занед. аз номи канали мо салом расонед. ба шумо иншоалло бо арзон ҳам мекунад. марҳамат, занг занед. Opel Vectra бародаро, соли баромадаш 2003 солай. моториш DVD, газ бензинай. консонер кор мекунад мега. ҳамаш 100%. дарош электропакет, нав хадавой кардагия. нархаш 35,000 сомония. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин состояниш мега хуба, ягон камбудӣ надорад. хай документакошам созан. ҳамаш 100%. нархаш 35,000 сомонӣ. бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин Opel Vectra фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, ина набори фурӯшӣ беҳтарин, хай бисёр намудай набора. мо имина ҳамеша хай реклама кардагем, худам ҳамеша харидагем. бародарои азиз, набор беҳтаринай. 4 намуд чиз дора. ина хутон бинеда ҳами рӯи экран. 4 намуд чиз дора. тамоми атёрка, ключ, амбар, болиқа, любой намуд чиза дора. бародаро, 8,5 Россия. да у навор мо бахшиш 8,5 сомонӣ гуфтем, хато кардем. 8,5 Россия. агар аз номи канали мо бинависем, номрои мана дар рӯи экран, номрои ҳам бародарман. агар ҳарди мо ҳами чизоро савдо мекунем, иншоалло дақат мед ки маъқул боша, дар ҳами рӯи экран номромон. дар ватсап бинависе, аз номи канали ман салом расоне. иншоалло 200 рубл ё 300 рублани бо арзонани мекунем. ва ба тамоми ҳами шаҳр ноҳияҳои Россияра иншоалло мо равон мекунем. дастафкаш бепулай. 8,5 Россия. любой намуд чиза дора. бародаро, и китайский нест, и вьетнамския. я хеле бо да бародаро да комментария нависе ки ма 3 сол пеш гирифтам 5,000 Россия. бародаро, 3 сол пеш ҳамаи чи арзон буд. мошинам арзон буд. ҳозир ҳам мошино ки 3 сол пеш ҳозир бине чанқаи қимат чидагиай. ҷой дурӯғ нест. любой намудаш ҳастак. ман худам лично харидагим ҳами чиза. худам харидам, баъд ҳами да фурӯхтани ҳами сар кардам. дидам ки мақсад чӣ хеле. баъд ҳозир алҳамдулиллоҳ ҳами чизоро мо худмон мефурӯшем. ҳами ду касем бародароим. иншоалло ҳами чиза пешкаши шумо мекунем. бародарои азиз, бе камбудӣ, бе ягон чиз заказ кунед. иншоалло беҳтарин чизай. ҳами равон мекунед тоҷикистон кул одамери корфаҳмдагӣ роҳат мекунад. дақат мед ки маъқул боша. ина номрои ман, номрои ватсапи ҳам бародарам. бигиред дар ватсап бинависед. бародарои азиз, Юто 904 фурӯши трактор. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. солаш 2014. ягон проблема надорад. трактор дар ҳолати беҳтарин мега. харидори аниқ боша бо савдоран мешавад. нархаш 220,000 сомоние. бо гуфтагие савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар ноҳияи Масчоҳ қарор дорад мега. харидори аниқ бошад, савдо мекунем. состояниш беҳтарина мега. کسانی که خریدار باشید شاید همین تراکتور یوتیوب فهمیدن میخواهید مرحمت رقم‌هاش در روی اکران شما زنگ زنید بیشتر معلومات رو دسترس کنید.
бародарои азиз, трактор МТЗ-81 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турсунзода. бахшиш бародаро, ягон камбудӣ надорад, ҳамаи чизаш дар рӯи экран навистагия мега. ина худмо дар рӯи экран навистагишай бародаро, ай Москва овардагия, ҳамаш 100% кор мекунад. нархаш 335 000 сомония. ба фикрам қатъи комбайн шай, ак намедонам, ба фикри ман қатъи комбайн шай. касоне ки харидор бошед ва нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, трактори фурӯши Yuto X704 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мехаред трактора бародаро, 1 сол кафолат дорад, гарантиш 1 солай. пачкаи трактора мехари 1 сол, вайрон шуд ягон кор шуд мегира, иншоалло туғриш мекунам соҳибаш. нархаш 265 000 сомониш мега, бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. чанд намуд трактор дорад, як намуд нест бародаро. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародарои азиз, трактор МТЗ-82 қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, Ганҷӣ. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли баромадаш 2001 солай бародаро, состояниш беҳтарина мега. нархаш 87 000 сомониш гуфта ист, бо гуфтагии савдо карда мешавад 87 000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. гуфтагии состояниш хубай трактора, ина дар рӯи экран бо худаш навистагия. марҳамат, занг занед. бародарои азиз, трактор Т28 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина бародар дар рӯи экран навистагия, чӣ қатиш фурӯхта мешавад, чӣ не, ҳамаш дар рӯи экран навистагия. нархи трактор 51 000 сомониш гуфта ист, бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор Т28 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат бародаро, ина трактора худтон бинед. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро, трактор МТЗ-80 соли баромадаш 2012 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор состояниш беҳтарина, ина худтон бинед. худаш гуфтагия соҳибаш ки беҳтарина, хай дами суратан маълумай бародаро. касоне ки харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. нархша 152 000 сомонӣ гуфта ист, бо гуфтагие ки кам тамом савдо карда мешавад. бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат. бародарои азиз, трактори фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор навай 70 қувваи аспа дорад. 4 та баллон кор мекунад мега, мошоалло. 4 та баллонш кор мекунад, ҳамаш 100%. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагия. трактор дар ҳолати беҳтарина, пачка. нархи 155 000 сомонӣ гуфта ист, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бародаро, доставка ба Тоҷикистонам ҳастак. ай мақсад ба любой ҷои Тоҷикистона доставка доранд, мебаранд, метиҳанд. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарои азиз, ина телешкаҳои фурӯшӣ беҳтарин телешкаанд, хай беҳад бақувватанд. 40 дона пая бор мекунем мега, 100% меравад. дитаҳан 3500 сомонӣ мегашу, бо гуфтагии савдо карда мешаванд. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. ина бародаро, касоне ки харидор бошед, ду намудай. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи ҳамин телешкаҳо дастрас кунед. марҳамат, занг занед.